рамин буд ки ҳамин ҳазрати умар разиаллоҳу анҳу вақте ки омад шом ҳамин вақти ҳамин беморӣ омад. баъдан вақте пешвозиш гирифтану таклифш кардан гуфт ба самъи ман расид ки дар ҷои шумо вабо омадагиай. гуфтам бале ҳазрат ҳамин беморӣ омадагиай. хай агар дар тақдират боша мақсад мерасад, дар тақдират набоша намерасад. вале бачаҳои мо ҳам имрӯз ин бародар савол кард, бисёр саволи ба мавридам буд. бачаҳои мо имрӯз бисёр дар ҳамин бобат бародарои азиз бепарвоанд. ан ҳамин гап маҳз гапи хатое ки ана и хай ҳамаи гапай дар тақдират боша мешай набоша и даҳанта бастану и дастота шустану мақсад и салом кардану и оғӯш гирифтану инош ҳама як гапи зиёдтиай. бародарои азиз и гапҳо коро хатоанд. инҳоро риоя кунанд дар кор. агар мо ҳамёро риоя накунем бародаро, барое ки имрӯз ҳамин таҷриба нишон додистае ки ҳақиқатан ҳамиай аз одам ба одам гузаштистай. мора пайғамбари нозанин гуфтааст ки инна ли баданика алайка ҳақ, баданҳотон болотон ҳақ доранд. ҳаққи ира риоя ку, гирсна шид сериш ку, ташна шид серобш ку, бемор шид табобатш ку, инатари ҳолатҳо омад ҳифзш ку. нагуфтааст ки хеле тақдир дуруст мегем, мо ҳамамон мегем чизе дар муқаддарот бошад ӯ ҳатман шуданиай. лекин пешгиришам ҳазрати умар чаро надаромад? гуфтанд ҳазрат тай тақдир мегрезӣ? гуфт афиру мин қадариллоҳ ила қадариллоҳ. ай тақдири худо мегрезам ба сӯи тақдири худо. ҳамин грехтан ман тақдирай. лекин ҳамин эҳтиётҳои мо ҳам тақдир да медрояд. барои ҳамин бачаҳо ин масъалада бениҳоят беаҳамият набошед. ҳеҷ вақт беаҳамият набошед дар ин масъала.